алейкум, мардуми шариф Тоҷикистон. Умедворам хуб ҳастед. Суроб Одилён. Ман медонам, ки ба ном мухолифи тоҷик ҳамаш лох ҳастанд. Но т шумо не. Суроб Одилён. Т твар бо диққат мара гӯш кун. ҳамлаи США ва Израил ба мактаби исломии духтарона дар Эрон рӯзи 28 феврал 2026 180 нафар ҷон дод. барои чӣ Суроб Одилён твар намебарои гап занӣ? ё ки тира фақат зур ба мардуми рус мераса? Якум мебарои мегӯяд, ки мардуми рус кофир ҳастанд ва дуюм мебарои мегӯяд, ки мардуми рус одам нестанд. навор дар рӯи экран. қонун нест дар онҷо. Уно одам нестанд. қонун нест. қонун дар Америка ҳаст? ва гуфтед қонун дар Израил ҳаст? мо ай бораи ғаза гап намезанем. но шумо тваро ҳама чум ҷиқидед. биромаден пишти Израила гирифтед. шумо ҳаромзодои ба ном домло медонен ҳамат Израил чӣ мехоҳад. но шумо ҳақиқата гап намезанед, барое ки ҳамаи шумо продаж ҳастед. Суроб Одилён, агар ҳози қаври падару модаретро бикунем, дар кафанвориш Мадел из СССР навиштагӣ аст. ва ту мегӯӣ, ки мо агар хайра дар мардуми камбизод кунем, тамоми мардуми исломӣ пеш меравад. ту дурӯғ мегӯӣ. Суроб Одилён, якум мо бояд мардума бихононем ва дуюм бояд мо политикаи хуб тайёр кунем ва сеюм агар шиа ва суннӣ сулҳ накунад, ягон давлати исломӣ пеш намеравад. Суроб Одилён, ба ном домло. ё ки ман дурӯғ мегӯм? шумо ба ном домло медонед, ки кӯшиши Израил шиа ва сунниро ҷанг бидозад ва кӯшиш кардааст, ки Макка ва Мадинаро нобуд кунад. ман ҳақ ҳастам. ба ном домло. Суроб Одилён. якҷоҳон ташаккур ҳамватанони азиз. Исоқов Айюб, Навсар.